ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд ҳам мошинои нав роҳӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунии мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шавад дар ватсапи экранмода роҳӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ маркаи мошин ба мо роҳӣ кардан, чӣ мошин мо қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, ҳастаи опелои хечбегу нархи арзон, ҳастаи опел астрали дар кузофи караван, ҳастаи мошинои боркаш, яъне ки мошинои мақсад ки фургон ҳастаи Volkswagen dt ҳастаи ки бо нархи арзон ҳастаи якҷоя фурӯхта мешавад. хоб ҳастаи ВАЗ 2106 бо нархи арзон ҳастаи Мерседесои сечка объёмни ва сечкаҳои простой ҳастаи бо нархи арзон. ҳастаи Toyota Mark D ҳастаи бо нархи арзон, Toyota Camry D ҳастаи арзон, Lada Priora ҳастаи бо нархи арзон, ва ҳастаи Opel Vectra ҳастаи бо нархи арзон ва дигар ҳам марка мошин ҳастаи ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. курси имзо бошад 109 сомонӣ. лайка дӯстони азиз мезанем ва навор тамошо мекунем. марамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи баъдрон ки дар кузофи седан ки соли 46-1993 ҳастаи ки полни худ 97 кардагӣ мошин, як дастаи 93 соли ягон ҷои пусидагӣ чашкаш вард надорад. 93 полни маладёжи 97 кардагиам. сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошини баъдрон беҳтарин. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, 9 моҳи дигар танировка дорад. утлам кардагӣ аст, чихолакҳои фасон, дискакҳои паук. салом шуам тоза ка мошин мегӯяд идеални состояние мошинтон азиз, хадавошам мегӯяд тӯбча. балон шуам дӯстони азиз нав аст ва вариантҳои алишам дорад. ба ягон опели каравани соз ё ки ба ягон мерседес сечкати алиш мешавад. ва сумаки дӯстони азиз, нархи мошин 40500 сом. мошин ягон чашкаш варид дорад. баъд дӯстон мошин транзитаи як номер мегирем, фақат ҳай мекунем. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвона. чӣ хеле гуфтум? мошин 40500 сомон, як сола дӯстони танировка, ҳуҷҷат утуламаш кардагӣ фақат мегирем, мошина ҳай мекунем. ягон опелои каравани соз боша мегӯяд алиш мекунем. опел караване ки мисол ягон варид пари шақамақа набошад, мошини караване ки яъне хушрӯ соз ҳаст, яъне соз боша алиш мекунанд. ва дин вариант фақат ба сечкакати. чӣ мошин дар ноҳияи ёбон 4500 муомилаи хуб дорад. рақамҳои дастии Тоҷикистон ва рақамҳои Россия, WhatsApp марамат метавонед занг занед. мегзарем ба деи мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастаи баъдрон ки сечка полни объёмни кардагӣ, соли 46-1995 ҳастаи ки сӯзишвориш газ, бензин, гази евро 4 дорад. объём мотори 1.8 объём дӯстони азиз, коробкаш механика, ҳолати мошини баъдрон беҳтарин мошин, бампер, салон, моторамаш полни худ объёмни задагӣ. балон дӯстони азиз 80% ҳастаи 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утлам кардагӣ ҳастаи салоншам тозака ва светои сафед аҳамада свети хадавой. кондитсионер электропакет дӯстони азиз дорад. мошин 40 полни объёмни кардагӣ ҳастаи срочна фурӯшӣ. нархи мошина мегӯяд 46 та мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобшона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳо WhatsApp дорад. краскаи мошин дӯстони азиз нав, хадавои кардагӣ, 1.8 объёмни, кондитсионер дӯстони азиз ва электропакет. балон 80%, мошин полни объёмни, то моторша объёмния. хоб марамат шахсоне ки мехаред срочна рақамҳо мегафон кор мекунад. дар рақамҳо WhatsApp дорад. чӣ дар шаҳри Бухтар марамат занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, фургони фурӯшӣ ҳастаи ки Volkswagen иша мехарӣ бояд тайга ранги ҳами падаркаи қатиш ҳами нархи арзон дӯстони азиз, иша мехарӣ бояд тайга ҳастаи ранги ҳами ваиш қатиш падаркай. Volkswagen дӯстони азиз, яъне ки фургон мошини боркаш, соли 46-1997 сӯзишвориш газ, бензин, мотораш 2.5 5 силиндра дӯстони азиз, коробкаш механика, ҳолаташ мегӯяд на хаду. дӯстони азиз, коробкаш мегӯяд соз ҳастаи ҳуҷҷат мегӯяд утилизатсия дӯстони азиз дорад. балонош мегӯяд 90% дӯстони азиз. хоб хай мошин хеле ки дасти як одамда гаштесай. дӯстони азиз, нархи мошин 32000 сомон ҳастаи срочна фурӯшӣ ҳастаи бо ҳами ранги ҳами як тай дига ҳастаи сиёҳ ҳастаи ваиша мега қатиш мекадоме ки мехара мега ваиша мега қатиш метем. ваиш кантарак дӯстони азиз хеле кор дорад. ваиша неки сода мега ини сафедаш 100% мегири, фақат мақсад ки борта мекашӣ.
خب دوستان از این ماشین دیگریش میگه مقصد که کمتر موتورش میگه کندگی میگه دیگه همش میگه سوداست. این ماشینی که مو سفید یکم براست اینش سوداست. اینای سیاه قطعی هم سفید پدرکه. نرخ ماشین چه خلیفتم 32000 سوم است. قرار دارد در شهر کلوب یعنی فورگون مقصد که فولکسواگن. خب رقم 918 اخیرش 28-24 ساعت کار میکنه. در رقمشو واتساپ هم داره. چه خلیفتم اگر ماشین سفید شما خره اینایش قطعیش پدرکه. نرخ بین یاد ارزون است. کدومی که میخرید نه واریانت خوب برام زنگ زنید. میگذاریم با چهارم ماشین فروشی. ماشین فروشی است دوستان اوپل استراجی در کوزیفی کاروان اونورسال. سال پریوشش 1999 است که سوژه فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробка مکانیکی ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. دوستان از حجت ماشین میگه بوچ گاز ماشین الکتروپاکت کانسنت چخلکوی فاسون بالنوی نو ماشین سوزه. نرخ ماشین میگه 50000 میگیم با معامله خوب میگه میکنیم ماشین نیول قرار دارد در نوعیه خروسون. چه لفتم 50000 فقط ماشین میگه از پیش اومده بینین معقول شد معامله میشه. حجتش بوچ دگه. این همی رقمو تیسلی سویشون این رقمو هم کار میکنه هم در رقمشون واتساپ هم داره. اوپل استراجی در کوزیف کاروان 99 سال 50000 مرامت در خدمت در نوعیه خروسون است. سروشات توقع سومی خولی مرامت. دوستان عزیز اگر شما دام خالی ماشین فروشی باشد خانه زمین کوارتیره چیزی که برای فروختن باشه برای رکلام کردن مرامت صورت معلومات در رقمای بالا 20 در کنیم رکلام میکنیم. لایک از این نوار تو آخرش تماشا کنید. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی. ВАЗ-2106 ماشین советский молодежный срочно فروشی سوز. سال پریوشش 1995 است که سوژه فروش هم گاز هم بنزین است. ابیو موتورش میگه 03 коробкаш مکانیکی ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار. دوستان از ماشین میگه ایجوش заводит میشود. حجت های ماشین بوچ دیگه بالنوش میگه 70% 60% دوستان عزیز ماشین کی خیلی نرخی خالی سستین 15000 20000 نیست نه که نرخش ارزنده. نرخ ماشین همگی 6000 сомонӣ ки бо ягон сумша мегӯяд арзон мекунем ва мошинаи ҳол қарор дорад дар ноҳияи муъминобод. дӯстони азиз ин ҳами рақамҳои 987 рақамҳои соҳибшона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапа дорад. чӣ хеле гуфтум нархи мошин 6000 сомон аст бо муомила дорад дар ноҳияи муъминобод. хай мошин нархшуда арзанда аст. барои шахсоне ки мехарем метавонед ки занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 сай бардронки срочно. Соли баришаш 2008 сол аст که سوژه فروش گاز بنزین موتورش 2.5 لیتر коробкаш автомат ҳолати мошин бардорон беҳтарин аст. мошин мега балонуш нав аст, коробка сод аст, моторуш мега нав аст. салон тоза, кондиционер, электропакет немхелчо навшод ҳуҷҷатои мошина ягон чӣ гуфтагӣ нестанд. нархи мошина мегад 85000 мекунем бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор дорад. мошин тоқа ба сум фурӯхта мешавад, алиш намешавад. чӣ хеле нархи мошин 85000 сомон аст. муомилаи хуб дорад. ин ҳами рақамҳо мегафони ҳисобшон ва рақамҳои ватсапшон шахсоне ки мехарем маромат тамос гирем. дӯстони азиз дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошем дар комментари наста ки чӣ марки мошин ба шумо дар кор мо дар видеои онда пешкаш мекунем. лайк аз ин навор то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон Toyota Mark II светои сафед. соли баришаш 1998 аст ки сӯи фурӯш газ бензин моторш 2 литр коробкаш автоматаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад утилизатсия мегад кардагӣ ҳастае. ҳуҷҷатҳои мошин мегад сунад то 20.08.2025 мегад як қариб 8 моҳи дигар 9 моҳи дигар мешуд. азиз бензин газ мега ҳардаш кор мекард. коробкаш мега 100% аст, рулавой мега 100%, хадавой мега соз, печка мега кор мекунад ва кондиционерш ҳам дорад кор мекунад. мега 4 та дигар дискаҳои прастои фасонак. ай хулоса мегад мошин тайёр кардаги аст. тайёра мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. ҳуҷҷат утуламаш балон нав. дӯстон аз нархи мошина мега 30000 мегӯем бо муомилаи хуб мегад мекунем соҳибшон ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. мошина мега аз пеш омада мегад қатъи устодон мегад бинен маъқултон кардем бо мақсад ки муомила мекунем. инашам тоқа суми хӯля мега алиш суна азиз намешавад. хоб метавонед ки бохар маълумотои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F дар кузифи хэтчбек. соли баришаш 1998 аст ки сӯи фурӯш газ бензин объем моторш 6 литр коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин дӯстон чӣ хеле ки дар сурат дидесем мегӯяд ҳамин хеле мошина мегӯяд ҷои қарзда мегӯяд гирифтагӣ аст мошина мегӯяд аз пеш бинед ки ба телефон савдо накунед нодида яъне ки мошина мегӯяд дар ҷои қарз қабул кардагӣ ҳастем омода мегӯяд мақсади ай пеш бинед нашуд ҳуҷҷат ягон чӣ гуфтагӣ нестем мошин мегӯяд созае нархи мошин мегӯяд 33 000 сомон аст боз мақсад аз пеш муомила мешавад мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтарда рақамҳои ҳисобшон аст мегафон шахсоне ки мехаред ягон вариант дошта бошед метавонед ки рафта аз пеш мақсад маслиҳат кунед дӯстони азиз илтимос мегӯяд беҳуда мегӯяд нороҳат накунед фақат конкретна харидоро мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ваз приора соли 46 2008 сол астае ки сӯзишфурӯш бензини хӯлияи мотори 6 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз мошин 10 моҳи дигар танировка дорад ҳуҷҷат дорад ходовои нав 4 баллон мегӯяд нав мақсад ки ягон камбудӣ мегӯяд надорад моторшо мегӯяд нав астае обшуд танировка ҳамаш 10 моҳи дигар дӯстони азиз нархи мошин ҳамагӣ 30 000 сомонӣ ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе мошина хеле дигар расму пасхоча нагуфтем бо инаи номерошо мегӯяд қатиш падарка дискош хеле простой бидаем оиди мошин шумо ягон маълумот хӯед ягон саволои зиёдӣ дар рақамҳои поёмда занг занед маълумотша гиред ба хотири меҳнатҳо дӯстон азиз лайки разанед фаромӯш накунед наворо то охираш тамошо кунед агар шумо дар охири мошинои фурӯшии хона замин квартира обшим чизе ки барои фурӯшӣ боша барои реклама кардам мо реклама мекунем любой чи марама дар рақами болода муроҷиат кунед мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ мерседес бенц C-класс вардарон бо нархи арзон срочна соли 46 1996 сӯзишфурӯш дизел дӯстони коробкаш автомата мотораш 2.2 астае мошин мекард дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошина чӣ хеле мақсад дар комментария хоҳиш карда будем ки дар ӯ видеои оянда ки ягонта сечкаи дизел шава ина дӯстони азиз сечкаи дизел ва коробкаш автомат мотораш 2.2 ҳамин хеле соҳибаш маълумотро пешкаш кардагиае ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи масҷоҳда нархи мошин 28 бо мақсад ки муомила доштае ака рост дига мошин чӣ расхҳо дорад намедонам нагуфтиянд мошин хеле дискои раванашкаи худаш балонаш миёна аст светои сафед нархаш 28 муомила доштае то қад суми холӣ дӯстони аз мошин дар ноҳияи маҳсулоти тарафи хуҷам ягон савол дошта бошед дар рақами поёмда метавонед занг занед мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Opel Vectra A сай баъдро ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардем светои вишнови намхелӣ соли 46 1994 астае ки сӯзишфурӯш ҳам газ ҳам бензин астае мотори 1.6 литра коробка механикае мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд беҳтарин ҳолатта мегӯяд мошин мегӯяд нархшда арзандаи 100% мегӯяд мерава меояд фақат ки документош буд шудагиае чун аз суратҳои мошина хеле кам аст ина салонош хеле мошин нархшда арзандаи чӣ хеле гуфтасоибшум нархи мошин 11 000 сомон аст боз мақсад ки муомила хуб дорад муомилаи хуб мумкин 8 мумкин 9 мумкин 10 ёки арзон метавонед рафта савдо карда гиред то қад суми хӯлия мега срочна фақат илтимос харидори конкретна мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор 11 000 сомон аст боз муомила дорад шахсони харидор метавонед ки занг зада маълумотша гиред кайсида ки мошини фурӯшӣ бошад дар WhatsApp реклама мекунем ин буд навори имрӯзаи мо